من جبارزاده دلنوزه هستم، اشتراکچی مرحله سیومی آزمون جمهوری زیب و سنم 2019. جبارزاده دلنوزه زاده ولایت سوخت شهر خوجند 19 ساله قد 160 شوق رقصیدن هنر бофандагӣ ва пазандагӣ. агар шумо хоҳед ки ба ҷаборзода дилноза овоз диҳед рақами 03-ро ба ҷои матни паёмак барчида ба рақами 5021 равон кунед. рӯйхати рақамҳои иштирокчиёни марҳилаи сеюми озмуни ҷумҳуриявии зебосанам 2019 чунин аст. шумо метавонед рақами дилхоҳ иштирокчиро гирифта ба рақами кӯтоҳи 5021 равон намоед ва ба тарафдории иштирокчии писандидаатон овоз диҳед. даврони кӯдакии ман ва даврони мактабхонии ман дар шаҳри бӯстон гузаштааст. ман ҳамроҳи хоҳару додарони худ вақтам ёбам, бояд ҳамроҳи додарони худ вақти худро гузаронам. дар даврони мактабхониамон чунон аълохон будем ки ҳатто агар устодамон 4 мемонданд аз ҳамон гирья мекардем ки чаро баҳои 4 монданд. ва устодамон маълимаи Орипшоева хеле маълимаи сахтгир буданд, вале меҳрубон низ буданд. дилнозаро ҳамчун духтаре ки бисёр серҳаракат, духтари фаъол ва аллохон шинохтам ва бисёр вай китобхониро дӯст медорад. дар ҳамаи чорабиниҳои муассиса иштирок менамояд. мактаби мо хеле мактаби хуб аст, яъне дар он устодони ботаҷриба кор мекунанд ки ҳамаи устодонамо ба ман хеле маъқуланд. яъне дарс фаҳмонияшон, он тарзу рафторашон, меҳрубонона, насиҳатҳояшон ба мо хеле маъқул мебошад. рӯзи ман бо мактаб рафтан оғоз мегардад. дар мактаб ман ба дарсҳо ҷавоб медиҳам, яъне фаъол ҳастам ҳамеша. ва боз дар мактаб ҳамроҳи дугонаҳоямон вақте ки ягон маълимамон намеояд ё ки ягон дарсамон намешавад, ман ки хеле ба қироати рубоиёт, шеърҳо ҳаваси зиёд дорам, ҳамроҳи дугонаам менишинем дар як гӯшае ва ба қироат кардани рубоиёт ва ё шеър машғул мешавем. дилдор зариф аст, гуноҳаш ширин аст. зебоҳу латиф аст, гуноҳаш ширин аст. охир ба чӣ айб мегурезад аз ӯ? аз айб афиф аст, гуноҳаш ширин аст. аз ту як соат ҷудоӣ хушнамӣ ояд маро. озгар кас ошноӣ хушнамӣ ояд маро. чокаронатро намегӯям ки хоки он дарам. бо бузургон ситоӣ хушнамӣ ояд маро. пирмаи маро шикасти раббӣ, бар бандари аршро баси раббӣ. бар хок бирехтӣ мани гулгунро, хокам ба даҳан магар тунисти раббӣ. ин чӣ маҷлис, чӣ биҳишт, ин чӣ мақом аст инҷо. умри боқӣ, рухи соқӣ, лаби ҷом аст инҷо. давлате каз ҳама бигзашт, аз ин дар нагузашт. шодие каз ҳама бигрехт, ғулом аст инҷо. мо баъд аз дарс бо ҳамроҳи ҳамсинфонамон ба хондани китоб мефароем, яъне китобҳои бадеӣ, китобҳое ки ба мо супорӣ шудааст, яъне
он китобҳое ки бояд ҳатман синфҳои 11 он китобро бояд хонанд, мо кӯшиш мекунем ки то ки он ҳама китобро хонем, чунки китоб дар ҳақиқат зеҳни ҳар як шахсро инкишоф медиҳад, фикронӣ, суханронии ҳар як шахсро боз ҳам хубтар менамояд. Аз ҳамин сабаб мо ҳамроҳи дугонаҳоям яъне ҳамсинфонам ба китобхонӣ машғул мешавем, ки ин кор низ хеле ба ман маъқул аст. вақте ки ман вақтам хеле холӣ аст, ман ба забономӯзӣ назди муаллимаи худ, муаллимаи Ғайбуллоева меравам. он кас хеле зани хубанд, камтар сахтгир ҳам бошанд, вале хеле зани хубанд. дар овони кӯдакӣ ба омӯхтани забони англисӣ хеле шавқу рағбати зиёде доштам. мехостам ки мисли ҳар як шахс, мисли он шахсони хориҷӣ забони англисиро омӯзам. дар куҷое ки набошам бояд забонро донам, чунки гуфтанд забон донӣ ҷаҳон донӣ. Now to make sentences, yes, that use this page, what page now? Try to read, yes. Goes, went, future Past indefinite, yeah. past indefinite went, future indefinite clean, cook, like, Yes. count, like, travel. Travel. Put the verb to be, yes, in past affirmative. I was As reading. was, you were. He, she, it was. додару хоҳарони ман низ ба забономӯзӣ хеле шавқу рағбати зиёде доранд. ман инҳоро низ ба забономӯзӣ, яъне ба назди муаллимаи худашон мебарам, то ки инҳо низ забон омӯзанд ва дар оянда ба худ шахсе шаванд. вақте ки кӯдак будам, ҳамсинфонам ба худ онҳо ба маҳфили бофандагӣ мерафтанд, аммо ман намерафтам. вақте ки медидам ки онҳо ба худ чизе мебофанд, он кифҳое ки ба даст мегиранд, яъне онҳо худашон бофтанд, ба ман низ ин як ҳавасе шуд, то ки ман инро ёд бигирам. ва ин сабаби он гашт, яъне шавқу рағбати ман нисбат ба бофандагӣ ҳамин сабаб гашт, ки то ки ман низ ба маҳфили бофандагӣ равам ва ягон чизеро ба худ бофам. масалан, ман ба додару хоҳаронам низ мебофам, то ки онҳо бипӯшанд. Петли как собираем, показывают. Да. А ее будет. Посмотрите, как петли мы собираем. Немного смайлик, как получается. Это называется петли. Наверху идет пальцы, и наверху пальцы оставляем, которые вяжущие нитки. И потом под нить пальцы оставляем нитки. Всегда вытягиваем нитки. И получается у нас петли. Вот, рабочий. Правильно. Вот получается, у него пинетка, верхний часть пинетки получается. дар маҳфили рақс, яъне на ҳамчун рақос, балки ҳамчун як шогирд ҳастам ва маро дугонаҳоям
برای اشتراک در آزمون‌ها، یعنی اشتراک در آزمون، اشتراک در چاره‌بینی‌ها مرا فریاد میکنند، میگویند که بیا ما را دستگیری کن، با همراه ما رقص کن و من بیچون و چرا نگفتم آنها را دستگیری میکنم، در کنسرت ها آنها را همراهی میکنم، یعنی همراه آنها رقص میکنم. این هنر رقص یعنی از با من در آوان کودکی بود. من به رقص خیلی هوس، یعنی شوق و هوس زیاد دارم و از دوران کودکی من رقص میکردم خود به خود، یعنی در توی‌ها در همه جا کودک بودم هم رقص میکردم. وقتی که همه این کارهای خود را انجام میدهم، به خانه آمدن با پخت و پز مشغول میشوم. یعنی یکی از هنرهای دوست داشته من این پخت و پز نیز می باشد، چون که هر یک دختری تاجیک، هر یک کدبانوی تاجیک باید پخت و پز کردن تواند.
чангола кардам. Хӯрокест ки ба ман бибиам ёдоданд. Ин хӯроки даврони қадим мебошад. Инро ҳамчун як анъана низ истифода мебаранд. Яъне дар давраи қадим то ҳозир омадааст ки вақте ки арӯсро рӯкушоии арӯс мешавад, бояд ҳар як арӯс пухтани ин хӯрокро пухтан тавонад ва оилаи домод онро яъне истеъмол мекунанд. боз ба ғайр аз ин хӯроке ҳаст ки номаш тупа ба қаймоқ мебошад. Ин хӯрокро низ ба ман бибиам ёдоданд. ин хӯрок аз хӯроки даврои қадим низ мебошад. ин хӯрокро ҳамчун метавон ба меҳмонӣ бурд ё ки дар меҳмон қабул кардан ин хӯрокро низ пазӣ мешавад. самбуса худ хӯроки хеле болаззат аст. Ман самбуса пухтанро аз модарам ёд гирифтам. Модарам хеле самбусаи болаззат мекунанд. Аввале ки модарам ба ман самбусаро ёд доданд, на он қадар тавонистам. Он тарзи печониданашро на он қадар тавонистам, вале вақте ки 2-3 бор онро кардам, баъд хеле хуб аз худ кардам, омӯхтам.
вақте ки маро дар навор мегирифтанд, вақти самбусапазӣ дар ҳаяҷон низ афтодам ва ҳаракат кардам ки худро ба даст гирам ва он самбусаро бипазам. ба ҳар ҳол самбусае ки пухтам аз назари оилаи ман хеле хуб баромад, яъне болаззат шуд. вақте ки дастпухти туро оилат ва ё шахси дигар истеъмол мекунаду мегӯяд ки дар ҳақиқат болаззат аст, ба ту як хушҳолие даст медиҳад ки дар ҳақиқат ту тавонистӣ ки барои ҳамон шахс коре кунӣ ва ё чизе бипазӣ ки вай хушҳол шуд, яъне ба ӯ маҳфуз шуд. чизи асосӣ дар пухтупаз ҳамин аст ки ту метавонӣ касро хушҳол кунӣ. дар оянда мехоҳам ҳамчун ҳуқуқшинос кор ва фаъолият кунам ва чунки ман ба фанни ҳуқуқ, таърих хеле ҳаваси зиёд дорам ва аз ҳамин сабаб ҳамин касбро гирифтам, то ки ҳуқуқи ҳар як шахсро ҳифз кунам, ҳимоя намоям ва дар оянда мехоҳам ҳамчун ҳуқуқшинос кор кунам. агар ки ман дар даври сеюми зебосанам 2019 ғолиб оям, дар назди мактаби мо мактаб интернате ҳаст ки дар он хеле кӯдакони зебо ҳастанд. агар он маблағро мехоҳам нисфашро, яъне ба онҳо кӯмак кунам ва нисфи дигарашро шавад агар таҳсиламро, яъне ба он донишгоҳе ки мехоҳам дохил шавам, худ пули таҳсилаи худамро диҳам. тамошобинони азиз, агар ҳунар ва маҳорати ман ба шумо писанд омада бошад, ба тарафдории ман овоз диҳед. ҷабборзода дилноза, зодаи вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд. агар шумо хоҳед ки ба ҷабборзода дилноза овоз диҳед, рақами 03-ро ба ҷои матни паёмак барчида ба рақами 5021 равона созед. рӯйхати рақамҳои иштирокчиёни марҳилаи сеюми озмуни ҷумҳуриявии зебосанам 2019 чунин аст. шумо метавонед рақами дилхоҳ иштирокчиро гирифта ба рақами кӯтоҳи 5021 равон намоед ва ба тарафдории иштирокчии писандидаатон овоз диҳед.